чӣ хел тухмро фаҳмем, ки нав аст, яъне свежӣ ё кӯҳна, срокаш рафтагӣ? Просто дар ягон зарф об пур мекунему тухмро мепартоем ва агар тухм горизонтали уфуқӣ дар поён хобида бошад, тухм свежӣ аст. Агар камтар як тарафаш ба боло бошад, маълум мешавад ки тухмро якчанд рӯз шудааст, вале барои хӯрока мешавад. Агар тухм тамоман ба боло шино кунад, уже кӯҳна аст ва барои хӯрдан риск аст. Баъд агар тухмро дар об ҷӯшонем, тухми свежӣ пӯчоқашро мушкилтар аст аз танаш ҷудо кардан. Тибқи ҳисоботҳои як мурғ тақрибан 250-300 дона тухм мекунад дар як сол. Лекин агар мо дар як сол ҳисоб кунем, дар тамоми замин тақрибан 550-600 миллиард тухм одамон истеъмол мекунанд, ки худи пешсаф дар истеҳсоли тухм ин Хитой аст. Хитоиҳо тухмҳои сунъӣ ҳам истеҳсол мекунанд, яъне искусственӣ. Тухм худаш серғизо аст. Як тухм 12% истеъмоли ҳаррӯзаи протеинро таъмин мекунад, ки дар худаш витаминҳои А, B2, B6, B12, S, E, K ва ғайраро дорад, ки он танҳо 75 калория дорад. Аз ҳама ҷои хуб барои вайрон нашудани тухм ин яхдон аст. Мо метавонем тухмро бе яхдон ҳам аз 0 то 20 градус Селсия дар давоми 25 рӯз нигоҳ дорем. Вале бо яхдон аз -2 градус то 0 градус Селсия мо метавонем то 90 рӯз нигоҳ дорем. Тухми ҷӯшондагӣ бошад, на зиёда аз 20 рӯз. Барои качествои тухм дар яхдон хубтар монад, нуғи тези тухмро ба тарафи поён мондан лозим аст ва тухмро дар яхдон бо ҳар намуд чизҳои бӯйдор ҳамҷоя накунед. Тухм хосияти кашиши бӯи онҳоро ба худ дорад.